Хирс! Қадрдин чавандоз! Файзобод, деҳаи Обшорон, Равзатло паҳлавон дар аспи худаш, асп бо номи Снайпер. Дасти Нурвоншо чавандоз! Кобра! Барай болай мекунӣ. Биз дар дасти Мирзо чавандоз. Шомади, Мизроб. Канали Файзободҷон. Шамсулло чавандоз, Шамсулло. Федератсияи бузкашии ноҳияи Файзобод, аспи Ҳоҷи Холмурод Розиқов, асп бо номи Баҳри Кабор. 700 ҳамҷа бо буза. Парвиз. Боз дар дасти Парвиз чавандоз, Парвиз. Поён ай мекунӣ, поён. Бугу ҳами Ҳадия ҷигаррехта куҷода бошад? Поён ай мекунӣ. Парвиз, худат биё, Парвизҷон, илтимос, ягон касароӣ накун. Поён ай мекунӣ, поён. Поён ай мекунӣ, поён. Лаҷоми аспиро бировардем ку. Ай кия? Ай ма. Марай поён ай мекунӣ, марай поён. Поён ту. Марай поён бурдагӣ. Марай поён бурдагӣ. Боло ро. Марай поён бурдагӣ Афзалшо Човандоз, деҳаи Муминобод, бо аспи Ҳоҷи Шомурод, деҳаи Муминобод, асп бо лақаби Туруқи Девона. Хуш омадӣ, акай ҳоҷи Афзал, хуш омадӣ. Поён ай мекунӣ, поён. Парвиз, иҷоди биё, солим табутем, Парвиз. 100 сум ай ҳоҷи Мансур буги, ба биё, Парвиз, ябора. Поён ай мекунӣ, поён. Куҷо шуд охи? На, нуми биёям охи. Поён ай мекунӣ, бозгашт, марай боло чи якта холин мегири, сувор, марай боло. Шамсуллои Орифон. Марай боло ай мекунӣ. Боз дар дасти Шамсулло чавандоз, Шамсулло. Хирс, хирси раиси Муртазо. Пештара марай боло гузарондагӣ 300 сомон пул аз номи Давралёр, шаҳри Роғун, шогирди Ҳоҷихол буд. 100 сум аз номи акай Ҷурабек буд. Парвиз Шовандоз, деҳаи Орифон, бо аспи Аспо буд. Аспи ке, Парвиз? Бо аспи акай Ҷурабек, аспи деҳаи Муминобод. Хуш омадӣ. Асп бо лақаби Паншер. 300 сумара уҷо мегирифт. Поён бурдагӣ Суҳайли Шовандоз, деҳаи Сарой, бо аспи падараш, асп бо лақаби Арабча. Хуш омадӣ, акай Суҳайлӣ. 100 сум пул шуд. Боз ба ягон ҷо съёмка кун, занг мезанам. Кӣ боша бузда? Марай боло мекунем, марай боло. Дабача. Биз дар пеши мо биен, ҳамиҷа шурӯъ мебинем. Қадмет ас назана бум. Марай боло мекунӣ, ай поён боло, ай поён. О, Қадрдин Чавандоз, деҳаи Заркамар. О, Қадрдин, ай поён боло. Мардуми Заркамар, бия дастгирӣ кунед Қадрдина. Поён ай мекунӣ, поён. Биё, ҳеч биё. Хиёли манам ғалдаги. Пештара марай поён бурдагӣ Назрулло Човандоз, деҳаи Элок, бо аспи падараш, асп бо лақаби Тайсон. Боло биё. Бо аспи акаи Лоиқшоҳ. Боло биё. Қадрдин, биё иҷа, худо, поён ай мекунӣ. Бозгашт шав, чӣ мемонад? Эй, мардуми болои хок, ҳама фуроен ай болои хок. Дастота набардоришка таърифа намекуна. Фуро ай болои хок, поён ай мекунӣ. Аспи бобои Ҳоҷи Додулло, асп бо лақаби Дурахшон. Эй, мардуми Заркамар, қарсак бизанед. Молодец. Поён ай мекунӣ, поён. Буд як тақолин. Қадрдин Шовандоз, деҳаи Заркамар, бо аспи деҳаи Заркамар, аспи бобои Ҳоҷи Додулло, асп бо лақаби Дурахшон. Хуш омадӣ, Қадрдин Шовандоз. Ранги Қадрдин Шовандоз ай мекунӣ, ранги Қадрдин. Биз дар дасти Ҳабиб Човандоз. Ҳабиб, поён ай мекунӣ, поён. Субҳон Човандоз, деҳаи Ғофилобод. Агар ягон асхар боша, ина бинениш, метонен ҳаминҷа. Мегзара биза бекоп пешин. Баъди поёнда. Поён меояд ку. Кияю? Фирӯз Човандоз, Фирӯз. Ҳавл бисёр. Поён ай мекунӣ, поён. Аслдин 500 сомон, ай номи Суҳайл Човандоз, бо 500 сомони дигар дар номи Аслдин Човандоз. Агар биз накунӣ, балечикот мераванд. Аслдин Човандоз, барай поён ай мекунӣ, поён. Поён ай мекунӣ, поён. Я бо фрид кобай. Меган, агар биз накашанд, мо бирем. Шаҳроми ҷиянтон омадагиай, Сайдамир Ҳаким, Сайдамир, човандозои шаҳри Роғун. Поён ай мекунӣ, поён. Хирси раиси Муртазо қати Шамсулло. А, Шамсулло човандоз, Шамсулло, биз бекор. Танаффус. Биз бекор ҳайнаки сувод пешин. Э, бача, ҳами бекор гуфтам, бекор. Охи куҷо ҳай мекунӣ? Э, сувод на бар такара, поён. Ҳоли миёй, мегӯи эълон ки, охи эълонат намекунем, бод лавота кашол мекунӣ, мейра. Чӣ дар корам хеле кор? Барай боло гузарондагӣ Шамсулло Човандоз, деҳаи Орифон, 100 сомон пул буд, як тақолин, бо аспи раиси Муртазо, аспи деҳаи Фатҳобод, асп бо лақаби Хирс. Хуш омадӣ, Шамсулло Човандоз, хуш омадӣ, раиси Муртазо, деҳаи Ҳамқадами замон мебошем ва меҳмони аз дур ва наздик омадаро ҳамаро нури дида дида тоҷи сар хуш омадед мегӯям. Имсол соли садсолагии ҳамин қишлоқи Заркамар, пештарон Носиробод, Заркамари ҳозира хушомадед гуфта, мо ба ҳамаи шумо, ҳамдиёрони азиз, санаҳои муҳим муборакбод мегӯем ва як шеъри нав эҷод кардаамро бо шумо табрик менамоям. Ҳасти ту зебанда бо кӯҳҳои баланд дар Заркамар, мардумат бо нангу орус, бо нангу ору қудрату соҳиб ҳунар, карда обод ин маҳалро бову аҷдодони мо, монда мерос баҳри мову баҳри фарзандони мо. Баҳри ҳизби ин ватан рафтан бар зидди душманон, ҷони худ кардан нисор, то ки бимонем дар амон. Аксари онҳо дар ин майдон шаҳид гаштанд яқин, модарон бо чашми чору фарзандонон ятим, ҷумлаи мардум ба якдигар хешу табор. Мардумаш меҳмоннавозу хайрхоҳу номдор буд. Гузаргоҳи азизони Худованд беҳисоб, файзи эҳсон мешавад пайдо дар ин кори савоб. Бо қадамҳои пур аз файз пой ниҳад бар ин макон пешвои тоҷикону миллати тоҷикзабон. Ҳоҷиям гӯям муборак, 100 соли бобарор бар ҳама пиру ҷавону ҳар ки бошад саҳмгузор. Ҳамаатон хуш омадед ба ин маҳфил. Саломат бошад. Поён ай мекунӣ. Биз бекор аёли сувор, биз бекор. Поён баъд Ҳидоятло биза поён. Якта қолин, якта мечта, 100 сомон пул. Марай боло. Пештара марай боло гузарондагӣ Иззатло Човандоз деҳаи сари сафедхок бо аспи деҳаи Дурахшон аспи Ҳоҷи Файзиддин асп бо лақаби Шамшер. Шомадӣ Иззатло Човандоз, шомадӣ. Марай боло ай мекунӣ сувор, марай боло, марай боло. Якта қолин, 100 сомон пул, якта мечта. Марай боло байни ду тӯпи хок ай. Ай поён боло, ай поён. Марай боло ай мекунӣ сувор. Биз 4 та почук дора сувор. Марай боло. Биз дар дасти Маъруфулло Човандоз. Марай боло. 20 метрара нигаҳ кун. Поён ай мекунӣ, поён. Поён. Маъруфулло биё ҷон. Ҳамҷа бе. Чӣ буд Маъруфулло? Броқ. Поён ай мекунӣ, поён ай мекунӣ. Солим шай Ҳоҷи Мансур мегирӣ. Марай боло гузарондагӣ Маъруфулло Човандоз деҳаи Элок. Якта қолин буд, 100 сомон пул, якта мечта. Бо аспи эшони Сайчо аст бо лақаби Буроқ. Хуш омадӣ Маъруфулло Човандоз. Тамом. Поён ай мекунӣ, поён. Лисос аз номи Алиҷон, 200 сомон аз номи Неъмати Орифон. Кӣ буд поён бурдагӣ? Қиём, Қиём, Қиёмуддин бурдай поённа. Қафо бе! Барай поён бурдагӣ Қиёмдин Човандоз деҳаи Заркамар бо аспи бобои Ҳоҷи Шароф аст бо лақаби Фатҳ. Шамсулло Човандоз, Шамсуллои Орифон. Ай поён боло, ай поён боло, ай поён боло, ай поён. Пиёда ки ай дури буз буроем, пиёда. Ай поён боло ай мекунӣ, байрақ о тӯпи хок ай сувор. Ай поён, ай поён боло ай мекунӣ, ай поён. Сувор. Вой, дадаҳай дар ай нагузашта. Боз дар дасти Нурвоншо Човандоз. Кобра! Кобра эшони Сайчо. Эй, сувор. Ранги Нурвоншо ҳай мекунӣ, миёй даъво мекунӣ ки бизам ҳалол ай. Сувор. Я бора поён партошам ҳай кард ина марда. Дари боша нафранд дига, ҳа? Роғун шогирди бобои Ҳоҷихол 300 сомон пул мегирӣ, марай боло ай мекунӣ сувор. Болош да аз номи мардуми Заркамар якта қолини дигар мегирӣ. Марай боло. Пештара марай боло гузарондагӣ Муҳаммадҷон Човандоз деҳаи Муминобод бо аспи падараш асп бо лақаби Бугати. Марай боло ай мекунӣ сувор, марай боло. Ай номи Давлатёр шаҳри Роғун 300 сомон пул мегирӣ, шогирди бобои Ҳоҷихол. Якта қолини дига аз номи ҷавонони деҳаи Заркамар. Сувор да боло мардак ас намон сувор, буз чорта почук дора. Солимои Нурвона гирифтӣ? 20 метрара нигаҳ кун. Ай поён боло, ай поён. Пештара марай боло гузарондагӣ Нурвоншо Човандоз деҳаи Элок бо аспи акаи Сайчо, асп бо лақаби Кобра. Ай поён боло, ай поён. Халила Халид. Палисос шабти. Ай поён боло ай мекунӣ. Марай поён бурдагӣ Маҳмадҷон Човандоз деҳаи Муминобод бо аспи акаи Давлат, асп бо лақаби Зоғча. Ай поён боло, ай поён. Ратсияра гӯш кун бача. Поён ай мекунӣ, поён. Поён ай мекунӣ. Поён. Марай боло гузарондагӣ Абдухалил Човандоз деҳаи Сарой бо аспи акаи Сафар, асп бо лақаби Энергетика. Поён ай мекунӣ, поён. Пеши гелик бира мегирӣ. Поён ай мекунӣ, поён. Оқ. Боби ҳоҷӣ. Марай боло гузарондагӣ Абдухалил Човандоз деҳаи Сарой 300 сомон пул ай номи Давлат шаҳри Роғун шогирди бобои Ҳоҷихол буд. Якта қолин аз номи ҷавонони деҳаи Заркамар буд. Халил Човандоз деҳаи Сарой бо аспи падараш, асп бо лақаби Энергетик. Поён ай мекунӣ, боз дар дасти Иззатулло Човандоз. Иззатулло, Иззати Салто. Иззати Салто. Поён ай мекунӣ. Солима бурдан ака. Солими Халила додем. Ай Халила, ай Нурвона битен охи пулша ҳоҷӣ метавоӣ. 300 сом ай он буд. Пеш ай он Нурвон буд. Поён ай мекунӣ, поён. Муҳаммад гирифт ура. Ай поён, марай боло ай мекунӣ. Баъди поёнда ғалтидан. Марай боло ай мекунӣ. Як конверти дига ай группаи 83. Ягон намоянда, ягон кас наёя иҷа. Бачо, илтимос бирем пеши ҳама Ҳоҷи Мансур. Биза барен ҳамунҷа ку чӣ мега оли? Ина фрид ира ира просто на чӣ карданда яв хеле ҳоҷира гуфтан ҳай ки Мо сарои нестай? О, ҳоҷи Абдуҷаббора. Ҷамол, ҳамун биза поён бар, илтимос, Ҷамол. Марай поён бурдагӣ пештара Иззатло Човандоз, деҳаи Сари Сафедхон, бо аспи акай Аловуддин, асп бо лақаби 22. Як та чори сирка мегири ай номи Шафоатло, ай номи группа 83, якта конверт. Поён ай мекунӣ, поён. Пештара марай боло гузарондагӣ ҳоҷи Абдуҷаббор, якта қолин буд марай боло. Хуш омадӣ, бобои ҳоҷӣ. Поён ай мекунӣ. Эшони Мирзо, биё худат инҷа пеши мо рӯз. Поён мебарӣ. Пештара марай поён бурдагӣ Ҷамол Човандоз, шаҳри Роғун, бо аспи падараш, асп бо лақаби Алмаз. Ҳозир марай боло якта чори сирка ай номи Шафоатло буд, якта конверт ай гурӯҳи 83, эшони Мирзоамин Човандоз, деҳаи Фатҳобод. Якта конверт ай номи гурӯҳи 83 буд, эшони Мирзоамин Човандоз, деҳаи Фатҳобод, бо аспи деҳаи Фатҳобод, аспи раиси Муртазо, асп бо лақаби Хирс. Хуш омадӣ, раис, хуш омадӣ, эшони Мирзоамин. Поён ай мекунӣ. Чори сирка кира. Ана куҷа? Поён ай мекунӣ, поён. Бозгашт марай боло 200 сомон пул аз номи Баҳриддин аз деҳаи Орифон мегирӣ, якта қолин аз номи ҷавонони деҳаи Заркамар. Баъди поён да ғалтидан бозгашт марай боло ай мекунӣ. Ай номи акай Баҳриддин аз деҳаи Орифон 200 сомон пул мегирӣ, якта қолин аз номи ҷавонони деҳаи Заркамар. Боз дар дасти Қиём, Қиёмдин Човандоз, деҳаи Заркамар. Болоро эълон кунем. Марай боло ай мекунем, марай боло ай номи акай Баҳриддин аз деҳаи Орифон 200 сомон пул, якта қолин аз номи ҷавонони деҳаи Заркамар мегири. Сувор, бехабар намон. Пештара марай поён бурдагӣ Қиёмдин Човандоз, деҳаи Заркамар, бо аспи бобои ҳоҷи Шароф, асп бо лақаби Баракат. Хуш омадӣ, бобои ҳоҷӣ, хуш омадӣ, Қиёмдин Човандоз. Марай боло ай мекунӣ, марай боло аз номи Баҳриддин аз деҳаи Орифон 200 сомон, якта қолин аз номи ҷавонони деҳаи Заркамар мегирӣ. Сувор, хуш омадӣ, акай Баҳриддин. Анам хел бизкашӣ калон мешава, ҳама каса мерем, бо дар уҷа биза тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем, бехабар намонем. Рӯзи якшанбе мешава, ака. Хуррамзамини Файзобод. Марай боло ай мекунӣ, марай боло 200 сомон пул аз номи акай Баҳриддин, деҳаи Орифон мегирӣ, якта қолин аз номи ҷавонони деҳаи Заркамар. Дурахшон, боз дар дасти Генка Човандоз, ҷилави аспа дар сариш бидоз. Дурахшон, ай поён боло, ай поён. Ай поён боло. Кадме дига гирем зо. На, ки Ай поён боло. Ай поён боло ай мекунӣ, ай поён. Ай поён боло. Ай поён боло. Буз дар дасти достон шояндоз. Ай поён боло Достоналӣ. Буз дар дасти достон шояндоз, достон. Бача буз чорта почук дора, ай почуки буз меқапӣ. Дар гардан аспи мардак асп намон сувор. Буз дар дасти достон шояндоз, достон. Ай поён боло, ай поён. Ранги достон шояндоз мекани гардонда меёри сувор. Гардонда. Марай боло. Буз дар дасти Нурвон шояндоз. Не, Достон, достон. Поён ай мекунӣ, поён. Достон худат биё, ягон кас ная. Пеши мо биё достон. Поён ай мекунӣ, поён. Ҳоҷи достон биё. ки боша зур гирифт, эй Давид. Марай боло 200 сомон пул ай номи Баҳриддини деҳаи Орифон буд. Якта қолин аз номи ҷавонони деҳаи Заркамар буд. Ҳоҷи достон шоҳандоз деҳаи Кулобиён бо аспи деҳаи Кулобиён аспи акаи Абдуҷаббор асп бо лақаби Парвоз. Ҳоҷи достон Не, фарзанд, бачаи фарзанд. пеши мошин мегирем. Фарзанд нест. Хуш омадӣ ҳоҷи достон. Марай поён ай мекунӣ, марай поён. Баъди поён да ғалтидан бозгашт марай боло ай мекунӣ, якта қолин якта қолин мегирӣ, 200 сомон пул аз номи 200 сомон пул аз номи Сафомуддин деҳаи Заркамар. Марай боло ай мекунӣ. Пештара марай боло гузарондагӣ достон чоҳандоз деҳаи сари сафедхок бо аспи деҳаи Кулобиён аспи акаи Акубинем қатир Раҳмаддин ки қувваозмоӣ мекунад. Гузашт. Абдуалим поён ай мекунӣ, Рахш. Рахш. Поён ай мекунӣ, поён. Поён ай мекунӣ. Поён бурдагӣ Кароматло Човандоз шаҳри Роғун бо аспи акаи Сайалӣ деҳаи Қалаи Нав асп бо лақаби Барселона. Пештара марай боло гузарондагӣ 200 сомон пул ай номи 200 сомон пул ай номи Сафомуддин буд, якта қолин аз номи ҷавонони деҳаи Заркамар. Абдуалим Човандоз деҳаи Заркамар бо аспи Абдуалим Човандоз деҳаи Сарой бо аспи деҳаи Орифон аспи бобои ҳоҷи Холмуҳаммад Розиқов асп бо лақаби Рахш. Хуш омадӣ бобои ҳоҷӣ, хуш омадӣ. Барай боло мекунӣ. Буз дар дасти Мирзо Човандоз. Мирзо. Мирзо. Зур метозан асан дилам. 200 сомон. Пеш ҳоҷи Мансур. Мансур поён ай мекунӣ. Пештара марай боло гузарондагӣ Абдуалим Човандоз аз деҳаи Сарой аспи деҳаи Обшорон Орифон аспи деҳаи Орифон аспи бобои ҳоҷи Холмуҳаммад Розиқов асп бо лақаби Рахш. Хуш омадӣ бобои ҳоҷӣ, хуш омадӣ. Поён ай мекунӣ, поён. Мараи боло гузарондагӣ Мирзо Човандоз деҳаи Заркамар бо аспи худаш, асп бо лақаби Кранг. Хуш омадӣ. Боз дар дасти Муҳсин Човандоз. Муҳсин, мараи поён ай мекунӣ. Мараи поён ай мекунӣ. Э бача, мо ҳам Файзободи мо як канал дора, канали Файзободҷон. Ҳамаи ҳамин маъракаҳо, бузо, ҳамаи чиза дар ҳамон мепартоянд. Будроин ҳамон канал да подписаться кунед, тамошо мекунед бузора кам кам дар вақтҳои бекорӣ. Қолили акай Мирзора бите. Поён ай мекунӣ, поён. Бозгашт мараи боло аз номи Давлатёр шаҳри Роғун шогирди Ҳоҷихол 300 сомон пул мегирӣ. Бозгашт мараи боло. Эмон Човандоз аз деҳаи Ҷавонӣ будааст. Пеши мо биёй, аборака. Мараи поён ай мекунӣ, мараи поён. Ҳамин ҳадия дар ҷоя сиёмкаш кинем амра ҳамин. О куда ина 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 диди нумша биги. Будро буго бус бикаш яшк. Поён ай мекунӣ, поён. Каласир куна. Човандоз мо хо худо биги. Поён. Ҳадия! Баъди Ай, поён кида, шохи! мараи боло Дӯстон дар кала истасион какинира. Роғун шогирди бобои Ҳоҷихол 300 сомон пул мегирӣ. Не охи бугу хомера. Ҳадиятулло Човандоз, Ҳадиятулло. Мардуми Боз Заркамар мекунем, мухлисо меган хина хӯрдем, чӣ кунем? Анам хеле фурӯх. Наранҷоне неку нест бародарҳо, бародаро, наранҷоне неку нест. Хуш омадем, Изроб. Канали Файзободҷон. Маша баша. Ҳафта ягон раққос солим шаметем. Дилшод, Дилшод ноша, Дилшод. Куҷодаи? Мардуми сарбаланди деҳаи Заркамар, ки маъракаи имрӯза ба ташаббуси янами човандозону мухлисони деҳаи Заркамар ташкил шудагӣ аст, ман аз номи худам ва аз номи ана ҳамин мардуми деҳаи Заркамар ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. Зинда бошӣ. Мана довари майдон Ҳоҷи Мансур. Масъалаи ҳарому ҳалол будани буза анами акай Ҳоҷи Мансур гап мезанад. Дига ягон тут масъалаи ҳарому ҳалол будани бузда илтимос баҳсу гапҳои зиёдӣ нагӣ. Ҳамунҷа довара ки мондем, вай худаш ҳаллу фасл мекунад. Мана маъракаи пешина гузаштагӣ, ҳафтаи гузаштагӣ дар шаҳри Роғун маърака гузашта буд. Ҳай камтар камбудиҳо аз тарафи човандозон, аз тарафи мухлисон, аз тарафи мо ҳам шуда буда. Ин ҳамин ягон камбудиҳо аз тарафи шахсан ма гузаштагӣ боша, ма бахшиш мепурсам, ислоҳ мекунем. Маъракаҳоро ҳама каса сар ба сар шен. Иҷа қишлоқи Заркамару Саррою Элок нест, иҷа ноҳияи Файзободай. Ҳамамон анами рӯз маъракада буз мекашем, пага бо дар сари дастархон ҳамамон якҷоя чой мехӯрем. Барои ҳамин ҳамин кинаву адолата аз дилотон дур барен, илтимос. Пеши калонкара наги, хай бия ҷонтуна гардонед, 2 метр ҳамҷара холӣ монед, илтимос. Ягон гапа намефаҳмӣ поёнда. Бобои ҳоҷия дастша гиред. Хоб, гардонда мараи боло якта қолин 100 сомон пул. Гардонда марай боло, якта қолин, 100 сомонӣ пул. Кани я дастгирӣ кине, кани човандозо, мухлисо, кани я дастгирӣ кине ҳамин човандозораҳо. И хел ҳам хито хунук мехӯре, ҳам ҳамун човандозо. Якта Ғалт кардем. Еле кумадеса Лексусович химайса дор. Файзобод, деҳаи Заркамар, Мавлоно паҳлавон дар аспи падараш, аспи якай Мирзо, асп бо номи Заза. Э бародар, э бачаҷон, хай, ҳамин дашти кушода, ҳамин пеши мо 2 метр холӣ монем. خار شده آن دور از وطن و مهری مادر دور شده. Вой, кадме ғалт дад. тифлакон озурдаву оянд садо гаштаям бо дили пурхун, бо ин дили пурхун ба азизон чӣ нависам? Ҳаракат мекунем, поён. Дар ғариби умра мисли бод рафту пир шудам. Поён, ҳаракат мекунем, барои поён. Рафту пир шудам. Дар номи Завқӣ, аз номи Мизроб 100 сомон. Ин қадар пула яке Завқӣ бирора, ман якҷо меом шуморо. Ҳами ҷаеме. Дур нагардем. Поён, ҳавори поён. Ҳамин рӯз рӯзи пулкоркунитон буда. Э мухлисо, пуло дар кисоҳо дилак задеста, ки кай Қадрдин мебурӯя, кай Завқибек мебурӯя. Поён. Бузи бекур буд. Бакур. Ҳаракат, ҳаракат, ҳаракат! Бисёр меҳнати хуб, меҳнатша ба назар бигирем. Хоб, ҳаракат мекунем барои боло. Якта қолин, 100 сомон аз номи ҷамъият, 500 сомон пул аз номи Зиёвиддин, писари раиси Файзалӣ, деҳаи Заркамар. Ҷамъ якта қолин, 600 сомон пул. Ана, ҳаракат кун. Якта қолин, 100 сомон пул аз номи ҷамъияти деҳаи Заркамар, 500 сомон пул аз номи Зиёвиддин, писари раиси Файзалӣ. Ҳоҷӣ, биё ба ин болора, биё, ки иҷа сета баҳса кадимиш ҳалол кардагия. Биё, иҷа ҳарому ҳалолша бугӯ. Ҳамун ҷода бес набиё, ҳамун ҷа бес. Ҳозир довари майдон мия, муайян мекунад. Ҳадиятло, ҳамин ҷамола қатъи ҳадия ҳар чама эълон мекунам барои хафа нашидан шуд. Правильно. Ин фармони довари майдон қатъи. Ман ҳарча эълон мекунам, баҳс надост. Ҳадия аспи кия? Ҳавори поён. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, Ҳадиятулло Човандоз дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, аспи раиси Берӯз, асп бо номи Рахш. Кулла ғалт. Марай боло, якта қоли, 600 сомон пул. Садриддин буд. Ман овози ҳавори поёну шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав, Ҷамол Паҳлавон дар асп якай Сафарбек, асп бо номи Алмаз. Гардонда. Кӣ будӣ? Раҳмиддин буд? Хуш омадед, човандозои шаҳри Душанбе, Диловар Паҳлавон. Диловар Паҳлавон, хуш омадед. Сомон аз номи ҷамъият, 500 сомон аз номи Зиёвуддин, писари раиси Файзалӣ. Вой, вой, гузашт. Э, гузашт. Нигоҳ ки, довари майдон, нигоҳ ки, болои такада. Гузашт, гузашт. Ҳалол гузашт. Кие буд гузашт? Созума, тол. Поён. Поён. Эй, нима беам човандоз абина ку. Э, файрод бора. Довари майдон, биё, чи аст? Ҳаром кардам. Биё, ҳоҷӣ, ҳоҷи Мансур, биё, паҳлавон чӣ мега? Сайриддин паҳлавони шаҳри Душанбе. Сайриддин будай, байни хок да омад, мега ҳалолш накард. Дар номи аспи Эргаш, деҳаи Сарой, аз номи акаи Идрис Эшонов 200 сомон пул. Кадом аспеш ки бирояд? Боло бекор, ҳавори поён. Ин паҳлавон дар аспи акаи Шомуҳаммад, ҳоҷи Сайриддин, шаҳри Душанбе, дар аспи акаи Шомуҳаммад, ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, асп бо номи Кенгуру 300 сомонӣ пул ҳалол кард. Қандтазан Сайриддин паҳлавон, намояндат бия, мегирай ман. Ҳамо худи соқа, э бача, без кия, ҳамо дуртар бема бинем. Майли, майли, мон бия, ман эълон мекунам. Ман ҳозир ҳавори поён, шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав, Ҳикматёр паҳлавон дар аспи шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав, аспи акаи ҳоҷи Ҳамидҷон, асп бо номи Самурай. Пеша наги, илтимос. Поён бигирам, довари майдон мегирӣ. Арай боло ҳаракат мекунӣ. Болои ана ҳамин якта маэстро. Я бигир як. Наранҷоне мекунест бародарҳо, бародарҳо. Сомон пул. Ана ҳаракат кун. Хуш омадӣ, Кароматулло Розиқов. Саломат бошӣ барои чунин дастгириётон. Якта қолин 100 сомон аз номи ҷамъият, 500 сомон аз номи Зиёвуддин, 500 сомон аз номи Судайс, писари ҳоҷи Кароматулло Розиқов, деҳаи Орифон. Ҷамъ якта қолин 1100 сомон пул. Кани як дастгирӣ кине, човандозаҳо. Якта қолин 1100 сомон пул. Боз дар дасти Резвон паҳлавони ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Якта қолин 1100 сомон пул. Дар дасти Маъруфло паҳлавони деҳаи Элок, ноҳияи Файзобод. Хоб, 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 хоб. Якта қолин 100 сомон аз номи ҷамъият, 500 сомон аз номи Зиёвуддин, 500 сомон аз номи Судайс паҳлавон, писари ҳоҷи Кароматлло Розиқов. Рахша сахт ки, ба пеши ҳоҷира биёр. Рахши ҳоҷи хола сахт куне, ба пеша биёрӣ. Гардонда мегзаронӣ, гардонда мегзаронӣ. Нигоҳ кунед, доварои майдон, нигоҳ кунед. Якта қолин 1100 сомон пул. Маъруф айфурид. Маъруф элок. Поён. Поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳамуҷа бе маъруфло ис бе бача бе ман чувандоза бинам э бародар. Хай бесе ман чувандоза бинам кия аспи кия э бача э куло. Э кия ин бача намефаҳма. Э ака илтимос. Намебинам ҳам чувандозаро хай як тараф беё боло аз номи ҷамъият якта холи 100 сомон аз номи Зиёвуддин 500 сомон аз номи Судай Паҳлавон 500 сомон ҷамъ якта қолин 1100 сомон пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Элоко Маъруфулло Паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Дашти Марзо аспи акаи Ҳикматулло асп бо номи Алианта. Хуш ба ҳолат Маъруфулло Паҳлавон. Табрик акаи Ҳикматулло деҳаи Дашти Марзо. 500 сомони ҳамин Судаи Паҳлавон дар дасти мо ай. Намоянда та рӯӣ ки бигирад. Ҳаракат мекунем поён. Номи ҷамъият якта қолини кори калон. Ҳаракат мекунем мараи боло. Мана пештара мараи боло якта қолин 1100 сомон пул буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Элок Маъруфулло Паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Дашти Марзо аспи якаи Ҳикматулло асп бо номи Алият. Ки? Мана ҳозир авори поён шаҳри Душанбе Рустам Паҳлавон дар аспи ис бе ман ҳамун паҳлавона бинам ман нашинохтаистам ша. Боло хати биё ман эълон мекунам. Дар номи аспҳои Эргаш Эшонов аз номи акаи Идрис Эшонов 200 сомон пул мондагия. Якта чори сирка якта қолини кори калон. Аз номи шодравон акаи Насрулло якта чори сирка аз номи ҷамъият якта қолини кори калон. Даш асп бо номи Мустан. Ажнос аймуд довари майдон гирӣ. Хуш омадем меҳмон, хуш омадем. Хуш омадем. Обиз дар дасти Эшони Мирзо Паҳлавон. Ноҳияи Файзобод деҳаи Фатҳобод. Болои ҳамин ажнос аз номи Тирандоз ва Бахаид деҳаи Мискинобод 50 сомони дигар. Бекор поён. Андозон изҳори миннатдорӣ баён мекунам. Саломат бошӣ Қадрдин Паҳлавон. Поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Буз дар замин. Файзобод деҳаи Сари Сафедхок Муҳсин Паҳлавон дар аспи якаи Ҳоҷи Иброн асп бо номи Самарқанд. Ажнос ҳам довари майдон якаи Ҳоҷи Мансур бигирем. Буз дар дасти Раҳмуддин Паҳлавони деҳаи Сарой. Якта чори сирка аз номи О, ки боша? Диловар чувандоз боша. Марай боло бекор. Марай боло бекор ҳаракат мекунем ҳавори поён. Мана ҳозир ҳавори поён ноҳияи Файзобод деҳаи Заркамар Қадрдин Човандоз дар аспи падараш аспи акаи Додулло асп бо номи Дурахшон. Асп бо номи Дурахшон. Хуш ба ҳолат завқи паҳлавони деҳаи Заркамар. Гардонда мегзаронӣ, гардонда. Гардонда мегзаронӣ марай боло. Биз дар дасти Сайриддин Паҳлавон, Ҳоҷи Сайриддин Паҳлавони шаҳри Душанбе. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, Қадриддин паҳлавон дар аспи падараш, аспи акаи Додулло, асп бо номи Дурахшон. Қандазан Қадриддин паҳлавон. Аҷносо аз номи бобои Ҳоҷи Насрулло якта чори сирка, якта қолин. Аз номи акаи Идрис Эшонов 300 сомон. Аз номи тирандоз 1000 рубл буд. Вилояти Хатлон, ноҳияи Муминобод, Диловар паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, аспи раиси федератсияи бузкашӣ ноҳияи Файзобод, аспи Ҳоҷи Холмурод Розиқов, асп бо номи Баҳри Кабод. Хуш омадед, Диловар паҳлавони ноҳияи Муминобод. Биё намояндат метиҳем солима. Пул 1000 рубл буд. Вилояти Хатлон, ноҳияи Муминобод, Диловар паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, аспи раиси федератсияи бузкашӣ ноҳияи Файзобод, аспи Ҳоҷи Холмурод Розиқов, асп бо номи Баҳри Кабод. Табрик, Ҳоҷи Холмурод Розиқов. Поён мекунем, поён. Бобо. Хоб, қабул, қабул. Пеши амира наги, бача, пеши калон кара наги, ҷонтуна гардам. Қариб одам кам шидеса, ҳамҷа бишинем. Хоб, хоб. Хоб, ҳаракат мекунем марай боло. Аз номи ҷамъияти деҳаи Заркамар якта қолин 100 сомон пул. Аз номи раиси федератсияи бузкаши ноҳияи Файзобод, аз номи Ҳоҷи Холмурод Розиқов 500 сомони дига дар болош. Ҷамъ якта қолин 600 сомони пул. Биё аму бачаи аҷносои Диловара додем, ка нестай? Биё иҷа. Э бача, ки буд аму бача? Биёр. Э бача, ки буд амҷа солиморо додем? Биё охи. Кияй вай, ман нашинохтумаш. Якта қолин 100 сомон аз номи ҷамъият, 500 сомон аз номи раиси федератсия. Рақобат байни Маъруфуллову Муҳаммад Човандоз. Ғайри Маъруфулло дигат гардонда. Ғайри Маъруфулло Човандоз дигат гардонда. Поён. Поён. Поён, поён. Боба ҳаму ҳасфри. Исбестян, бан исбест. Куамҷа реанима ки ман бинам ам човандоз ай тараф меа, ай тараф меа, ман бинам эълонш кунам охи. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Элоко, Маъруфулло паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Дашти Марзо, аспи акаи Ҳикматулло, асп бо номи Алианта. Гӯш кун. 500 сомон ай ҳоҷӣ мегирӣ? Чӣ эълон кардӣ? Ҳоҷӣ эълон ку, биз омад. Марай боло якта қолин 100 сомон пул. Марай боло якта қолин 100 сомон пул. Ин ҳами асбон кадоме гирифт ку, ҳамо асбоне. Чишид. Чишид ҳоҷӣ. Ҳоҷи Мансур чишид буз. Асп ки буд? Ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, Бобо Човандоз дар аспи падараш, аспи акаи Мирзо, асп бо номи Заза. Гардонда, гардонда марай боло якта қолин 100 сомон пул. Чӣ шуд бузи и бача? Э бача, ҳам солимои Диловара мо кӣ гирифта? Биги биёр охиҷа. Ҳамин паҳлвони киркасирх кияй, 41 хати метохта кияй? Ҳамин чилбираки кияй? Бекор марай боло, бекор марай боло, бекор ҳаракат мекунем, поён марай боло, бекор марай боло, бекор марай боло, бекор, ҳавори поён, ҳавори поён мепартой човандоз. Марай боло бекорай, ҳавори поён да мепартой. Аспи ноҳияи Файзобод, аспи раиси Ҷовидон, асп бо номи, асп бо номи Спартак. Шумо марай боло бекор, ҳавори поён, поён да мепартой човандоз. Мана марай боло якта холис 100 сомон пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Обшорон, Равзатулло паҳлавон дар аспи худаш, асп бо номи, асп бо номи Снайпер. Шомадем. Куҷоа эълон? Эълон поён наёзи, эълон поён ё боло, ҳоҷӣ? Мана ҳозир марай боло якта қоли 100 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Обшорон. Бугу, шохи дига набе. Деҳаи Файзобод, деҳаи Обшорон. Ана бина, чӣ хел мегзарад. Ана ира меҳнати бе ягон ғалу ғиш мегам, поён. Мана ҳозир марай боло вилояти Хатлон, ноҳияи Муъминобод, Диловар паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод. Равзата мега, 20 метра солим додам. Ҳамин равзата эълон кунем ё не? Охи пештара Диловар. Марай боло бекор, ҳавори поён. Асп кияст? Мана ҳавори поён, ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, Абдухалил паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, аспи Ҳоҷи Арком, асп бо номи, асп бо номи Ҷерам. Биз дар дасти Кароматулло Назиров, деҳаи Сарой. Эй, хиш ба ҳола, қантазан, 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 поён ҳаракат мекунем, ҳавори поён. Истбес ку, ман бачара бинам, истбес, истбе, ман бинам ҳамин бачара. Ҳамита рости ма биё, рости ма и бартар биё, ҳоҷи Кароматло. Э бача, э кия ҳами оператор? Бугу пас бес, ман ҳамура бинам. Э бача, асп бо номи Барселон, ҳавори поён, шаҳри Душанбе, Меҳроб паҳлавон дар аспи дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, аспи Ҳоҷи Орзу, асп бо номи Ласточка. Мадиёр паҳлавон дар аспи шаҳри Роғун, деҳаи Қалъаи Нав, аспи Ҳоҷи Ҳамидҷон, асп бо номи, асп бо номи Чангол. Ажносаи поён. Ай ҳамирӯза, ҳамирӯз дар ана ҳамин маъракаҳои бузкашие, ки дар ноҳияи Файзобод аз Қашқа боло мегем, ҳамин сари Сафедхок то шаҳри Роғуна, довари марказӣ акаи Мирзо, човандози деҳаи Заркамар. Як кафкубӣ мекунем ба ифтихори ҳамин акаи Мирзо. Кадом деҳае ки буз метия, ана ҳамин акаи Мирзо човандоз довари майдон. Ин аз тарафи федератсияи бузкашии ноҳияи Файзобод интихоб шудагӣ. Якта қолин 700 сомонӣ пул. Моне бихеза. Моне афтидагӣ бихеза. Гардонда. Biz дар дасти Барло човандози деҳаи Эло. Якта қолин 700 сомон пул. Ба ҷамъият чанд нафар гунаҳгор мешавад. Е бас кунед ҳами корҳои ҳаромтона. Гардонда. Файрод кам башарам. Э бача, э ҳамун солимои баҳри кабута иҷа биёр, э бача. Биё иҷа мо тура кофтестем. Чилбира унаму кадом нафаре бошад, чилбир хати бошад, бизиш беҳисоб. Фарқ надора вай поён ҳай мекунад ё боло ҳай мекунад. Аҷноси Диловар инаи чори сиркаша биё намояндаш биги мо даракша ёфтем ки ҷо рафта буда. Инобод Аминҷон паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Муминобод аспи Муллохирсан асп бо номи Луҳайф. Шомадӣ ти аҷноси. Намемонам съёмка кунӣ. Завқия я пока як. Э бача, э бача ҷон, э човандоз. Човандози Муминобода файрод куне. Чинон? Амин, амин човандоз. Амин човандоз. Ҳамо амина пеши ман файрод кун. Бочка. Э гузашт, ки боша? Биё. Абдуҳалим боша. Ки боша? Поён. Э бача, ис бема ам човандоза бинам илтимос кия амо э бача. Э мегӯям гирди ма шакара. Э бача камтар яъне ма бема амра бинам. Киям човандози бурмадагӣ? Абдуалима. Биёре амин. Беги биёр чизи мард. Якта қолин буд. Ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой Абдуалим паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод деҳаи Сарой аспи Ҳоҷи Абдуҷаббор асп бо номи Лидер. Табрик Ҳоҷи Абдуҷаббор. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод деҳаи Муминобод Муҳаммадҷон Палвон дар аспи акай Давлатбек деҳаи Муминобод асп бо номи Зоғча. Қолини Абдуалимате. Қолини Абдуалимате. Мараи боло бекора ҳавори поён мепартои човандоз. Ҳавор поён айку, поён айку. Ҳо, тудай асла парто. Мараи боло 200 сомони пул. Ҳаракат мекунем, мараи боло 200 сомон пул. Ҳафтаи оянда рӯзи якшанбе дар майдони Хуррамзамини ноҳияи Файзобод маъракаи кушоди бузкашӣ баргузор мегардад. Марҳамат, ҳамаи човандозону мухлисон. 100 сомон пул. Э, қантазам, қантазам, қабул, қабул. Хоб, ман ҳозир мараи боло 100 сомон пул буд. Собиқ паҳлавони давраи шӯравӣ акай Лоиқшоҳ, ноҳияи Файзобод, деҳаи Элоко, дар аспи худаш, асп бо номи исибе ма бинам ҳами одама. Мужда? О, аспи нав буда, аспи нав муборак шава, акай Лоиқшоҳ. Асп бо номи Мужда. Хуш ба ҳола. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Буз дар дасти Ҳикматёр, човандози шаҳри Роғун. Ҳавори поёнда мепартод. Хоб, мараи боло аз номи Маҳмалатиф, шаҳри Роғун, 300 сомон пул. Аз номи Маҳмалатифи деҳаи Қалъаи Нав, шаҳри Роғун, 300 сомон пул. Аспи писари шодравон бобои Мансур, аспи Муҳаммад Юсуф, асп бо номи Малеш. Табрик, хуш ба ҳол ту. Ай ҳамуҷа мегирӣ. О, бекоран як чӣ кажисам. Не, ай поён бигӣ, носта ай соҳиби асп бигӣ, я махшар мешавад. Биз поён ҳайка, биз ҳами бизи бекора гӯш кунен, илтимос. Ман бекор мегӯм ва асп мекунам, ят мегирӣ, ҳай мекунӣ. Поён ҳайка. Я мусфедам ро дидаган ки тоза. Не шанс ай, асп шанс ай ки боша су? Шанса? Ранга, унам, не унам. Унам. Шо. Поён, ҳаракат ба ҳавори поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Мағза такли. Асп тез ай. Шӯҳрат паҳлавон дар аспи вилояти Хатлон, ноҳияи Ховалинг, аспи раиси Хуршед, асп бо номи Паланги Ховалинг. Хуш омадӣ, меҳмон, хуш омадӣ. Ина, асп ина, ина асп паланг. Айн боша ина. Ҳами акай шоҳ боло бурма чиҷа трибуна биё. Акай шоҳ Муҳаммад, тохта биё ба иҷора. Ана ҳози ҳавори поён, ноҳияи Файзобод, Алик шовандоз дар аспи ноҳияи Файзобод, аспи якай ҷовидон, асп бо номи Спартак. Мана ҳозир мараи боло аз номи Маҳмалатиф, наё, наё, иҷа наё, иҷа наё. Аз номи Маҳмалатиф 300 сомон пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, акай Шоҳмуҳаммад паҳлавон дар аспи худаш, асп бо номи Палвон. Бира 300 сомон ай поён ай ҳоҷӣ бигир. Ҳамин якта навори кори калон, якта тават, якта қолин, якта набор. Марай боло якта қолин, якта тавақ, якта набо. Саъди 300 сума биё. Аиси биё, аиси биё ки дар ному солӣ мондагиян. Аиси биё Равзатло. Равзатло биё, тохта биё. Якта қолин, якта тавақи ошхӯрӣ, якта набори кори калон. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Обшорон. Равзатло паҳлавон дар аспи худаш, асп бо номи Снайпер. Анами Саъди паҳлавони ҷиянут 300 сомонӣ пул мондагӣ буд дар номуд ошид шава. Хуш ба ҳолат, хуш омадӣ. Якта қолин, ай поён бигӣ. Поён ай поён бигӣ ай ҳоҷӣ. Якта қолин, якта тавақ. Боло бекор, мара боло бекор, ҳавори поён. Коркунӣ тай ҳадаҳа кун. Номи Снайпер. Ки бошаи? Эй Шавкат Чагиев. Гардонда biz дар дасти қандил чованда. Инҷа канали Файзободҷон дорем мо. Каналда подписаться кунед, ҳамаи бизкашиёра, ҳамаи нозикиёша тамошо кунед. Ан ҳами ҷои нозикия нигоҳ кунед, довари майдон. Ки будӣ? Резвон боша. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Мана ҳозир марай боло якта қолин, якта тавақ, якта набор аз номи ҷамъияти деҳаи Заркамар. 300 сомон аз номи Давлатёр Эшонов. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Раҳмуддин паҳлавон дар аспи Атобек аспи тай. Исбе бача, исбе амира бинем. Э бача, хай бе мамура бинем кие охи? Раҳмуддин. Аспи кия? Марай боло якта қолин, якта тавақ, якта набор аз номи ҷамъият. 300 сомон аз номи Давлатёр Эшонов. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Раҳмуддин паҳлавон дар аспи шаҳри Душанбе, аспи Парвиз Палвон, асп бо номи Зорро ҳалол кард. Қантазан Раҳмуддин паҳлавон. Табрик. Парвизи шаҳри Душанбе. Айсиди. Ки боша? Э Резвона. Аспи туруқи Қашқа. Фазлиддин бур. Мана ҳозир ҳавори поён. Якта қолин, якта тавақ, якта набор аз номи ҷамъияти деҳаи Заркамар. 300 сомон аз номи Давлатёр Эшонов буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Раҳмуддин паҳлавон дар аспи шаҳри Душанбе, аспи Парвиз, асп бо номи Зорро ҳалол кард. Ракон, ай ҳоҷи Мансур. 200 сомон пул аз номи Шамсулло палвон. Нигоҳ кунед, доварои майдон нигоҳ кунед. Гардонда 200 сомонӣ, гардонда 200 сомонӣ пул. Гардонда мегзаронӣ, мараи болода гардонда мегзаронӣ, 200 сомон пул дорад аз номи Шамсулло палвони деҳаи Орифон. Гардонда, гардонда 200 сомонӣ пул. Гардонда, гардонда мараи боло. Biz дар дасти Абдуалим паҳлавон. Кане бина чӣ гап аст? Бесе бинам, бесе бинам, поён. Марай боло бекор ҳавори поён мепартои чован. 200 сомон аз номи Шамсулло палвон, 200 сомон аз номи акай Саидбек, деҳаи Заркамар. Мана дар майдон Беҳрӯз, раиси Беҳрӯз човандоз. Беҳрӯзҷон ҳами охира гир, ҳафтаи дигар бо биз метиҳем ҳамин майдон. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Бобои Валӣ, Ширинбек човандоз дар аспи исби ҳамо аспа бинам. Э бародар, э неки ҳами ғамум додан ҳами се кас чӣ бало дошта бошем? Э бача, ҳами шумо қатъи мо ягон ғараз доре, чӣ доре, мурдем ай гуфта на ай. Ширинбек паҳлавон дар аспи якаи Иззатулло, ноҳияи Файзобод, деҳаи Бобои Валӣ, асп бо номи асп бо номи Дасвидания. Хайр набошад, хеле номам бидаеда Дасвидания. Марай боло 400 сомонӣ пул. О, рақобат байни Идибек ва Ҳоҷи Сайриддин палвони шаҳри Душанбе. 500 сомонӣ пул. Biz дар дасти Ҳоҷи Сайриддин паҳлавон. Biz дар дасти Ҳоҷи Сайриддини шаҳри Душанбе. Марай боло аз номи Муҳаммади Чернобил дар номи ҳадия 100 сомон пул. Марай боло 500 сомонӣ пул. Марай боло 500 сомонӣ пул. Biz дар дасти Абдуалим паҳлавон. Поён. Ҳаракат мекунем ҳавори поён. Ҳамуҷа бес. Ҳамуҷа рӯпарун бес. Ман овози марай боло 200 сомон аз номи Шамсулло, 200 сомон аз номи акай Саидбек, 100 сомон аз номи Шодравон Бобои Неъматло, ҷамъ 500 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Абдуалим паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Аспи Илҳомиддин Зарипов, асп бо номи Мустан. Хуш омадед. Охириш ка имҷо як касума. Biz бекор эълон нест, ягон чи эълон нест. Ай, ама акай Мансур намешавад. Аспи кияй Фаридун? Хушмаҳмад Қулобов. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Фатҳобод, Фаридун Човандоз дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Фатҳобод, аспи якай Хушмаҳмад. Ҳадия овард забой. Чия эълоне, бача? Ба аспи шаҳоба. Аспи ия на ё намегарда. Ия ё додистам. Ҳадия ҳай ку. Вой, байрақ да ҳай ку. Аспи нава. Марай боло 100 сомонӣ пул. Боз дар дасти Ҳадиятулло Човандоз. Марай боло 100 сомонӣ пул. Ҳадиятулло дар аспи раиси Файзалӣ, асп бо номи Ҷеран. Боз дар дасти Равзатулло. Ҳавори поён мепартояд. Ай ҳая. Ҳавори поён мепартоед. Ҳавори поён ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Сафар Паҳлавон дар аспи худаш, асп бо номи Комиссар. Ажнос айму Ҳоҷи Мансур, ай дуруи вай бигир. Ай Ҳоҷи Мансур. Ки боша ишан? Ака шанс, туғои шанса додагиани. Эй, сахт тоф аспи зудави. Поён айкун, акай Шамсиддин, поён айкун. Ҳавори поён да айкун. Партофтуш. Паҳлавон ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар дар аспи дар аспи худаш бисёр меҳнатҳо, бисёр ҳунарнамоиҳои хуб кард. Хуш ба ҳолу Шамсиддин паҳлавон. Ин Шамсиддин худшам собиқадор ая, паҳлавони собиқадор ая. Хуш ба ҳолу. Ҳаракат мекунем, поён ай поён охир мемонем. Паҳлавони давраи Шӯравӣ, ирам паҳлавони собиқадор ая. Хуш ба ҳоло. Поён. Ай поён охир. Ана ҳамин лос худаш. Якта чорисирка аз номи акай Додулло. 500 сомон аз номи Шамсулло паҳлавони Орифон. 5000 рубл аз номи ана ҳамин акай Шамсуддин. Эй, зур бушкарна. Тани баромадаш. Човандоз дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, аспи Ҳоҷи Орзу, асп бо номи Ласточка. Боз дар дасти Диловар Паҳлавон, ноҳияи Муъминобод, дар аспи боз дар дасти Сайриддин Паҳлавон дар аспи якта чорисирка 500 сомон, 5000 рубл. Ҳавори поён. Поён, поён ҳаракат кун. Поён ҳаракат кун, марай поён. Ҳаракат мекунем, ҳавори поён. Деҳаи Дурахшон. Зуҳайл паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Дурахшон, аспи акай Насим, асп бо номи Бурақ. Бекор, биз бекор, э бача, бекор куҷо медурой мерай? Кия, кия ин бача? Хоб, марай боло охир. Аян ҳамун тамарқа ки бурмадӣ боло. Марай боло охир боз якта чорисирка, 500 сомон пул, 5000 рубл аз номи Шамсуддин. Муъминобод. Дар аспи Ҳоҷи Холмурод Розиқов, асп бо номи Баҳри Кабуд. Омада я дастгириш кунем, кадиҳо мухлисо, я дастгирӣ кадем. Ғайри Диловар дигат гардонда, ғайри Диловар дигат гардонда. Ғайри Диловар човандоз дигат гардонда. Хуш омадед, ҳама каса хуш омадед. Ягон камбудиё бошад, бахшиш. Анамо човандоз пеши ма биё, амта ростаки ҳайки пеши ма биё. Акай Диловар рост ҳай, камта рӯпарун биё, исбесе бача. Мана ҳозир охир биз якта чори сирка, 500 сомон пул аз номи Шамсулло, 5000 рубл аз номи Шамсуддин палвон буд. Вилояти Хатлон, ноҳияи Муъминобод, Диловар паҳлавон дар аспи ноҳияи Файзобод, аспи раиси федератсияи бузкаши ноҳияи Файзобод, аспи Ҳоҷихон Мурод Розиқов, асп бо номи Баҳри Кабод. Хуш ба ҳолат, Диловар паҳлавон. Табрик, Ҳоҷихон Мурод Розиқов. Бехабар намон, ҳафтаи оянда ноҳияи Файзобод, майдони Хуррамзаминда беҳад маъракаи бузкашӣ калон. Ду сар аст, 10 сар гов, 20 сар моли майда дорад. Бехабар намонед. Ҳама рӯзи якшанбе марҳамат.